Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домтиҷе. Номи ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар Зарафшон дӯстони азиз. Аз ин тараф роҳи Душанбе Ҳисор мешавад. Аз ин тараф роҳи Зарнисор ва посольствои Амрико. Дар ин тараф поликлиникаи 14 ва роҳи Испечак. Аз ин тараф поён равем, боз Зарнисор мешавад. Хонаи имрӯзамон дӯстони гиромӣ дар ҳамин маҳалла ҷойгир аст. Марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ. Аз роҳи Калон то хона тақрибан 600 метр мебошад. 4 сотих замин ва 5 дар хона. Хонаҳо евроремонт доранд дӯстони гиромӣ, таъмиршон бениҳоят хуб аст. Дар ин бино як ҳуҷраи истиқоматӣ, кухнӣ, ҳаммом, ошхона ва також полни подвале. Дар ин бино бошад 4 ҳуҷраи истиқоматӣ бо таъмири хуб. Нархи ҳавлиам дастрас мебошад. Баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Хона бо свет ва об ягон мушкилӣ надорад. ҳавлӣ дута оби хӯрданӣ дорад ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. Масъалаи канализатсия бошад, иҷозатнома ҳастак, лекин накандагианша. Акнун мегузарем ба ҳамин бинои асосӣ. марҳамат тамошобинони гиромӣ, ин бино 11 ба 8 мебошад, яъне 88 метри квадратӣ ва 4 дар хона дорад. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. Боз панҷум ҳуҷра дар берун мебошад. Марҳамат аз якум ҳуҷра сар мекунем. Ин ҳуҷра 4 ба 4 мебошад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%, ягон проблема надоранд, ҳамаш қоидавӣ. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷра чӣ хеле мебинен ҳуҷраи хоб мебошад, яъне спальни ва 5 ба 3 аст. хона чӣ хеле ки нишон додем дар аввалин навор, назди Зарафшони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. деҳаи Зафар мебошад, ҷамоати чорракорони ноҳияи Рӯдакӣ. аз роҳи Калон то хона 600 метре. акнун мегузарем ба сеюм ҳуҷра. сеюм ҳуҷраам ҳуҷраи хоб мебошад, яъне спальни 5 ба 3. дар наздикии ҳавлӣ бошад 2 та бозорча, 3 та мактаб, поликлиника, масҷид, магазинҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. хулас ҳама чизҳо дар наздикии хона ҳастанд. акнун мегузарем ба чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ябора нархи хонарам эълон мекунем. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ 4 ба 4 мебошад ва чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ҳама ҳуҷраҳо ремонти хуб доранд. нархи ҳавлӣ бошад 572 000 сомонӣ, 44 000 доллар ё ин ки 4 миллиону 888 000 рубл. нархи ҳавлӣ боз арзон ҳам мешавад ва бо ягон духонага дар шаҳри Душанбе тарафҳои 82, 102, 112 иваз ҳам мешавад, болои пул дода шавад. нархи ҳавлӣ бениҳоят хуб мебошад. чӣ ба ки агар ҳамин 88 квадрат ҳисоб кунем, сари ҳар як квадраташ 500 долларӣ мехалта, ки шумо бо плюс соҳиби ҳам замин мешавед ва боз ҳам 60 квадрати дигар хона мешавед. агар 88 квадрата бо ҳамроҳи 60 квадрат ҳисоб кунем, ин 148 квадрат мешавад, ки сари ҳар як метри квадратӣ 297 долларӣ мехалтад. бениҳоят нархи хуб. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 65 мебошад, WhatsApp ва имо доранд ва агар дар WhatsApp тамос даброен беҳтар мешавад. ва ин ҷо бошад панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. акнун мегузарем ба ҳаммом, яъне ванна. чӣ хеле ки гуфтем, свет ва об ҳама вақта мебошад. акнун мегузарем ба кухнӣ.
мегузарем ба ошхона. Дар ошхона боз дари подвалам ҳаст. дуюм бино дӯстони гиромӣ 5x12 мебошад, 60 метри квадратӣ бо тагуш полни подвалай. Подвалшам 5x12. ва инҷо бошад подвал. инҷо бошад намоиш аз қафои бинои асосӣ. тамошобинони гиромӣ, дар фасли баҳору тобистон табиати ҳавлӣ бениҳоят зебо мешавад. ҳозир ба шумо як чанд сурат нишон медиҳем. маълумоти ҳавлиро боз як бори дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ назди зарафшони шаҳри душанбе, деҳаи зафар мебошад. ҷамоати чоракорони ноҳияи рӯдакӣ. 4 сотиқ замин, 5 дар хона, кухни, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. ҳавлӣ аз ду бино иборат мебошад. якум бино 11x8 88 метри квадратӣ, дуюм бино бошад 5x12 60 метри квадратӣ. агар масоҳати умумия ҳисоб кунем 148 метри квадратӣ мешавад бе ҳисоби подвал. боз подвал ҳам ҳаст. подвал 5x12 мебошад. дар наздикии ҳавлӣ 2 бозорча, 3 мактаб, поликлиника, масҷид, магазинҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. свет ва обам ҳамавақта мебошад. нархи хона 572 000 сомонӣ, 44 000 $, ё ин ки 4 888 000 рубл. нархи ҳавлӣ боз арзон ҳам мешавад, срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз, ё ин ки бо ягон духонага дар территория 82 110 112 микрорайони шаҳри душанбе иваз ҳам мешавад, болои пул дода шавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 65 мебошад. ватсап ва имо доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. соҳиби хонада дар ватсапшон агар ба тамос бироед беҳтар мешавад. ба ҳамин навормон ба анҷом расид. дӯстони азиз, ҳатман ба телеграм канали Dom TJ хонаҳои фурӯшӣ обуна шавед ва через VPN моро тамошо кунед. дуроен дар Play Market VPN скачат кунед ва через VPN моро тамошо кунед, то ки ба шумо реклама нишон диҳаду моро монетизатсиямо соз шавад, мо кормона тонем давом додан. раҳмати калон ки бо мо буден. то боздид. барори кор. худо нигаҳбон. ҳама ссилкаҳои даркорӣ дар комментарияи видео закрепленияй.